Ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. ҷузъиёти баъзе аз ҷиноятҳои содиршударо дар нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад манзури шумо менамоем. ҳарчанд одами бехато дар олам нест, умедворем ки амалу рафтори бенуқсу камбудӣ зиндагии моро тароват бахшад. киҳо мавриди корбарии милитсия қарор гирифтанд, имрӯз дар барнома тамошо кунед. дар Исфара падару писар аз дасти мироб ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардоштанд. تو بچه‌ام با آب ندادی دستکاری دستنام کرد. маҳсулоти пассифати гӯштӣ ба саломатӣ таҳдидкунанда мусодира гардид. боздошти 5 нафаре ки санги қиматбаҳо ёқути сурхро ба фурӯш бароварданд. خودی حیدر گفت که اگر 70,000 فروش میشد مثلا نمیدونم 70,000 چی؟ 70,000 دلار بود. корбарии милитсия бо шахсони майзада ва беҷои зисти доимӣ дар Хуҷанд. қаллоб ҷазо гирифт. гузориш аз мурофиаи судӣ. шаҳри ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи милитсия хабар медиҳад. ба тафсилоти пурраи хабарҳо таваҷҷӯҳ кунед. дар ҷамоати деҳоти шаҳраки шаҳри Исфара баҳси истифодаи оби полизӣ сабаб шуд ки мироб нафаре ки дар тақсимоти об масъул аст ба 2 нафар ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расонад. дар ҷинояти мазкур аз олоти корд истифода шудааст. ҷабрдидаҳо падару писар буда гумонбаршуда бо онҳо ҳамдиҳа мебошад. аз ҷараёни тафтишоти пешакӣ гузориши аввалини барнома маълумот медиҳад. мақомоти милитсияи шаҳри Исфара ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро ба қайд гирифт ки дар меҳвари он моҷаро барои истифодаи оби пойлезӣ меистад. тавре милитсия иттилоъ медиҳад санаи 7 июл тахминан соати 23 дақиқа шаҳрванд Муллоҷонов Лутфулло Аюбович соли таваллудаш 1969 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти шаҳраки шаҳри Исфара дар ҳудуди заминҳои хоҷагии деҳқонии деҳаи Қалачаи Мазор бо ҳамсояш Разоқов Халлоқ Алибердиевич соли таваллудаш 1966 ва фарзанди охирон Абдусабур Разоқови 30 сола муноқиша намуда бо истифода аз корди хоҷагӣ ба онҳо ҷароҳати ҷисмонӣ расонидааст. باید قید کرد که در روز حادثه گمانبر شده ملاجانوف لطفالله ایوبویچ با همین کارد خواجگی در وقت ماجرا و جنگ و جنجال 2 مرتبه با کوهکی شکمی جبردیده رزاقوف خلاق علیبردیویچ زده از این قانون نگشته باز یک مرتبه دیگر با طرف چپ قفسه سینه فرزند جبردیده رزاقوف عبدالصبور زده جراحت جسمانی رسانیده است. гумонбаршуда Лутфулло Муллоҷонов вазифаи мироб масъулияти тақсимоти истифодаи оби полезиро ба уҳда дошта ҷанҷол байни ӯ ва ҷабрдида низ аз рӯи уҳдадории хизматӣ ба вуқӯъ пайваст. як рӯз пеш аз рӯзи ҳодиса маҳз барои истифодаи оби полезӣ байни гумонбаршуда Муллоҷонов ва фарзанди Халлоқ Разоқов моҷаро мешавад ки баъди огоҳӣ ёфтани падари хонавода бо гумонбаршуда вохӯрда боз байнашон дар баробари муноқишаи лафзӣ часпу талоши ҷисмонӣ сурат гирифт ва дар ин асно гумонбаршуда аз олоти корд истифода мебарад ки чунин ҳаракати ҷиноятӣ ӯро дар назди қонун ҷавобгар намуд. تو بچه‌ام با آب ندادی دستکاری دستنام کرد. کو اما با دستم توشم کو ما بچه‌تون عضو کردم. تو بودم که زد. ҷароҳати бардоштаи ҳарду ҷабрдидаро ташхис вазнин арзёбӣ мекунад ки айни ҳол дар беморхона бистарӣ шуданд. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда гуфтан ҷоиз аст ки қаблан бо ҷурми авбошӣ суд шуда он замон низ олоти кордро ба сифати силоҳ истифода намудааст. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. бо мақсади таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва пешгирӣ аз ҳолатҳои ба маданияти шаҳрдорӣ халал воридкунанда нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Хуҷанд ҳудуди боғу гулгаштҳо ва ҷойҳои истироҳатиро аз афроди майзада ва беҷои зисти доимӣ тоза менамояд. ин тадбир ба он хотир аст ки гаштугузори беадабонаи шахсони беҷои зисти доимӣ ба дигар истироҳаткунандагон ё сайругашткунандагон монеа пеш меорад. бо дастури роҳбарияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд нозирони минтақавии милитсия вазифадор шуданд ки дар якҷоягӣ
бо масъулини қабулгоҳ таҳвилгоҳ барои оворагард ва гадоёни дошташудаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд минтақаи маъмурӣ ба онҳо вобаста шударо аз гаштугузори афроди майзада, оворагард ва беҷои зисти доимӣ тоза намоянд. асосан дар ҳудуди боғҳои фарҳанги фароғатӣ, гулгашт ва мавзеъҳои барои сайругашт пешбинишуда корбарӣ карда мешавад, зеро ҳузури афроди майзада ва беҷои зисти доимӣ бо рафтори беадабона дар чунин ҷойҳои ҷамъиятӣ маданияти шаҳрдориро халалдор месозад. дар рӯзи аввали баргузор намудани чорабинии ҳуқуқӣ ки дар соҳили чапи маркази маъмурии вилоят баргузор гашт, 23 афроди оворагарди зиндагии хиёбониро пеша намуда муайяну боздошт шуданд. дастгиршудаҳо аввал аз ташхиси тиббии наркологӣ гузаронда шуда, минбаъд барои муайян кардани шахсият ва сафарбар намудан ба зиндагии солиму осоишта ба қабулгоҳ таҳвилгоҳ барои оворагард ва гадоёни дошташудаи раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дастрас карда шуданд. ҷоиз ба таъкид аст ки дастрасшудаҳо сокинони шаҳру ноҳияҳои вилоятҳои Суғду Хатлон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ мебошанд ки шаҳри Хуҷандро макони муваққатии оварагардӣ қарор доданд. тавре милитсия маълум намуд, ҳар кадоми онҳо манзили доимӣ истиқоматӣ дошта бошанд ҳам мутаассифона зиндагии хиёбониро ихтиёр намуда, баъзе аз онҳо аз сабабҳои номаълум ба муҳити хонавода баргаштан намехоҳанд. милитсияи шаҳри Хуҷанд тасмим гирифтааст ки дар доираи чорабинии ҳуқуқӣ барои ба зиндагии солиму осоишта баргардондани ин қабил инсонҳои аз гардиши зиндагӣ ноумед равоншиносҳоро ба ҳамкорӣ ҷалб намояд. зеро тавсия ва методҳои равоншиносӣ ба милитсия ки тоза кардани шаҳри Хуҷандро аз шахсони оворагард ва беҷои зисти доимӣ ҳадаф қарор додааст, мусоидат карда метавонад. муомилоти 184 адад санги қиматбаҳои ёқути сурх бо вазни зиёда аз 126 граммро кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ошкор намуданд. ҳаракатҳои ғайриқонунӣ ва пардапӯшонаи 5 нафар гумонбар ифшо гардид ки мақсад доштанд сангҳои қиматбаҳои табииро ғайриқонунӣ ба фурӯш бароранд. кормандони шӯъбаи минтақавии мубориза зидди ҷиноятҳои муташаккили вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ҳолати ғайриқонунӣ ба фурӯш баровардани 184 адад ё 126,144 грамм ёқути сурхро ки ба гурӯҳи сангҳои қиматбаҳо дохил шуда, мутобиқи қонуни ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон додугирифти он аҳди ғайриқонунӣ эътироф шудааст, ошкор намуданд. зимни чорабинҳои оперативии ҳаракатҳои ҷиноятии шаҳрвандон Ғозиев Юсуф Мухторович, соли таваллудаш 1962, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Ҷумаев Ҳайдар Али Ҷамолович, соли таваллудаш 1976, сокини ноҳияи Лахш, муваққатан истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд дастгир шуданд ки мехостанд сангҳои табииро ба фурӯш бароранд. Taarruzun dastgiri şuda sanki onun üstteki cümle manzara istihkamına kalorsanlar. Neki konu da oradaki demek köçende hiç kalorsanlar buradan. Kudi Haydar ki aka 70,000 furuşum işler. Mantam ne mi? 70,000 çi? 70,000 dolar var. Neki ne mi? Kudi adamı Selim Akşuni'den in akota 80'ta sattı merak man ne mi dönem yapmam sarı bakır ne zadiyam. İn koru. Sonra mantam Haydar utanık Selim hemşire bakaya 70 furuş mantam farkası ne? Чикер фурӯш худат медонем, ман намедонам. фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ дар марҳилаи дуюм барои муайян кардани пайдоиш ва чӣ гуна ба муомилоти озод роҳ ёфтани ёқути сурх равона гардида, боз ному насаби 3 нафари дигарро дар парвандаи ҷиноятӣ мустаҳкам намуд. то ба дасти гумонбарон Юсуф Ғозиев ва Ҳайдарали Ҷумаев расидан, ин миқдор санги нодир аввалан аз сарчашма Сайфуллоев Ромиз Ҳабибуллоевич, соли таваллудаш 1978, истиқоматкунандаи ноҳияи Данғара ки ғайриқонунӣ нигоҳ медошт, моҳи феврали соли равон тавассути бародараш Сайфуллоев Лоиқ Ҳабибуллоевич, соли таваллудаш 1976, ба вилояти Суғд ба Шарванд Қузиев Салим Солиҷонович, соли таваллудаш 1985, сокини шаҳри Конибодом ки моҳи июни соли ҷорӣ барои содир намудани ҷиноят аз озодӣ маҳрум шуда он замон дар озодӣ қарор дошт, интиқол додааст. дар доираи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва аз назаргузаронии манзили иstiqоматии гумонбаршуда Юсуф Ғозиев воқеъ дар ҷамоати деҳоти Исфисор наздик 1 килограмм сангҳои табиӣ дарёфту мусодира гардид ки тибқи хулосаи ташхиси иёргарӣ танҳо 126,144 грамми он ба гурӯҳи сангҳои қиматбаҳо дохил шуда, сифати қисми коршоямиашон миёна ва хуб мебошанд. 184 адад ёқути сурхи мавриди муомилоти ғайриқонунӣ қарор гирифта боис шуд ки нисбати 5 нафар дар асоси талаботи моддаи 284 кодекси ҷиноятӣ бастани аҳди ғайриқонунӣ бо металлҳои қиматбаҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад.
мақомоти милитсияи шаҳри Хуҷанд оиди мусодираи маҳсулоти гӯштӣ аз ҷиҳати сифатнокӣ ба саломатӣ хавфнок хабар медиҳад. Дар фурӯшгоҳҳои рақами 40 ва 41 бозори Панҷшанбе, ки ба соҳибкор Илҳом Орипов тааллуқ дорад, 86 килограмм гӯшти гов дарёфт гардид, ки дар ҳолати кӯҳна ва сармозадагӣ барои минбаъд ба фурӯш баровардан дар яхдонҳо нигаҳдорӣ мешуд. Маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд хулоса додааст, ки маҳсулоти гӯштӣ ба талаботи бехатарӣ ҷавоб намедиҳад. Дидаву донистан нигаҳдорӣ ва ба фурӯш баровардани маҳсулоти озуқаворие, ки ба талаботи бехатарӣ ҷавоб намедиҳад, сабаб шуд, ки нисбати соҳибкор Орипов Илҳомҷон Иброҳимович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотӣ Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тибқи талаботи моддаи 209 Кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шавад. Бо гирифтани ахбороти оперативӣ аз тарафи нозирони минтақавии милитсия, гурӯҳи кории пешгирӣ аз муомилоти маҳсулоти пассифати мақомотҳои милитсия ва прокуратураи шаҳри Хуҷанд ҳолати мазкурро дар ҳудуди бозори Панҷшанбе ошкор намуданд. Дар фурӯшгоҳҳои рақами 40 ва 41 ба соҳибкор Орипов тааллуқ дошта, ҳангоми санҷиш 86 килограмм гӯшти моли калони шохдор дарёфт гардид, ки дар ҳолати кӯҳна ва сармозадагӣ барои минбаъд ба фурӯш баровардан дар яхдонҳо нигоҳдорӣ мешуд. арзиши умумии он 3870 сомониро ташкил медиҳад. мувофиқи маълумотномаи маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд, ин маҳсулоти гӯштӣ ба талаботи бехатарии истеъмолкунандагон ҷавобгӯ намебошад ва аз ҷиҳати сифатнокӣ ба саломатии инсон таҳдид мекунад. аз рӯи фарзияҳои мақомот маҳсулоти муҳлатгузашта коркард шуда дар намуди қимма ба фурӯш гузошта мешавад. ҳамчунин зимни санҷиш якчанд адад қуттии равғани растанӣ дарёфт гардид, ки муҳлати истифодабарияш гузашта бошад ҳам дар рафи фурӯшгоҳ гузошта шуда буд. аз рӯи тобиати тафтишотӣ ҳодисаи ҷиноятиро мақомоти прокуратураи шаҳри Хуҷанд тафтиш намуда истодааст. бояд дар хотир дошт, ки фоидаи бар ивази саломатии ҷомеа ба даст омада ҳеҷ гоҳ баракат надорад. аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки ҳангоми харидории маҳсулот аз ҷумла маводҳои ғизоӣ ба муҳлати он эътибор дода, ҳамчун истеъмолкунанда ҳуқуқҳои худро ҳифз намоянд, зеро ғизои тозаву бехатар нигаҳдорандаи саломатии инсон аст. барномаро идома медиҳем. ҷиҳати пешгирӣ аз омилҳои ба камолоти маънавии ноболиғон таъсири манфӣ гузоранда, кормандони шуъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар марказҳои бозии компютерӣ ва букмекерии ҳудуди шаҳри Хуҷанд санҷиш гузаронданд. ҷанбаи дигари чорабинии ҳуқуқӣ назорат оиди риоя гаштани меъёрҳои беҳдоштӣ дар давраи пайдоиши бемории сироятии COVID-19 гуфта мешавад. як санҷиши чандсоатина дар 15 марказҳои бозии компютерӣ ва букмекерии ҳудуди шаҳри Хуҷанд нишон дод, ки ҳарчанд наздик 9 сол аст қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мавриди амал қарор гирифтааст, то ҳанӯз нодида гирифтани меъёру талаботҳои он ҷой дорад. кормандони шуъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқ вайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд зимни рейд ҳузури наврасонро дар чунин марказҳои дилхушкунанда ба қайд гирифтанд. тавре аён гашт дар маркази бозиҳои компютерӣ ва букмекерхонаҳо, ки милитсия санҷиш гузаронид, чораҳои беҳдоштӣ аз ҷониби вазорати тандурустӣ тавсия дода шуда комилан ё қисман риоя намегашт. риоя нагаштани фосилаи иҷтимоӣ, истифода накардан аз ниқоби тиббии муҳофизатӣ аз ҷониби мизоҷон, насб накардани эълонҳои огоҳкунанда, ҳангоми воридшавӣ тамиз накардани dastoни мизоҷ бо маҳлулҳои антисептикӣ ва ё насанҷидани шахсони воридшаванда тавассути ҳароратсанҷ камбудиҳоест, ки соҳибкорон ба он таваҷҷӯҳ накарда бепарвоёна фаъолият доштанд. рейди нақшавие ки гузарондем барои пешгирӣ ва беҳудагардии наврасон, ки метавонад ба каҷрафтории онҳо мусоидат кунад, пешбинӣ шудааст. ҳадафи дигар назорат аз санҷиши марказҳои бозии компютерӣ ва букмекерхонаҳо ҳаст, ки наврасону ҷавонон мизоҷони доимии чунин нуқтаҳои хизматрасонӣ мебошанд. боз мо тасмим гирифтем, ки вобаста ба тағйири иловаҳо ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оиди истифодаи ниқоб, ки дар шароити пайдоиш ва паҳншавии бемории сироятии қонунгар ҷавобгарӣ пешбинӣ намудааст, корои фаъолиятдиҳӣ гузаронем. милитсияи кор бо ноболиғон дар рафти рейд 12 протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дод, ки ду ҳолати он тибқи талаботи моддаи 90 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ барои бепарвоӣ дар тарбияи фарзанд мебошад. ҳамзамон нисбати соҳибкорон барои ба ноболиғ додани иҷозати воридшавӣ ба маркази бозиҳои компютерӣ бо моддаи 464 иловаи 1 кодекси мазкур протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуд. риоя накардани чораҳои антисанитарию беҳдоштӣ қоида вайронкуниҳои дигар аст, ки ба қайд гирифта шудааст.
чун ҷомеа пеш меравад дар муносибатҳои ҷамъиятӣ қаллобо низ аз услубу шеваҳои гуногуни мардумфиребӣ истифода мебаранд ки аксаран дар меҳвари он доду гирифти пулӣ меистад. аммо ҳамеша дар хотир бояд дошт ки оқибати ҳар кирдори ҷиноятиро ҷазо ногузир аст. суди шаҳри Хуҷанд барои қаллобӣ нисбати як мард ҳукми қонунӣ баровард. гузориши навбатии барнома аз ҷараёни мурофиаи судӣ омода шудааст. суди шаҳри Хуҷанд парвандаи ҷиноятиро бо айбдории Нуруддинов Анвархоҷа Ҳайдарович соли таваллудаш 1994 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд бо моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятӣ баррасӣ намуда нисбати судшаванда ҳукм баровард. дар маҷлиси ошкорои судӣ даст доштани судшаванда дар се ҳолати қаллобӣ тасдиқ ёфт. ҳарчанд Нуруддинов ягон ихтисос надорад ва муваққатан бекор бошад ҳам давоми моҳи апрел ва майи соли равон худро корманди мақомоти коррупсия муаррифӣ намуда бо роҳи фиреб ва суистифодаи боварӣ аз ду хизматчии давлатӣ ва як раиси ҷамоат гӯё барои ифшо накардани камбудиҳои дар фаъолияташон ҷой дошта маблағи пулӣ ба даст оварда ба манфиати шахсӣ истифода кардааст. ин дар ҳолест ки судшаванда моҳи марти соли 2019 дар асоси моддаҳои 111 ва 237 кодекси ҷиноятӣ суд шуда бо ҳукми суди шаҳри Хуҷанд нисбати ӯ ҷазо дар намуди ҷарима татбиқ шудааст. тавре дар мурофиаи судӣ таъкид рафт мардумфиребии Анвархоҷа Нуруддинов замоне ошкор гардид ки аз каҷрафториҳои ӯ кормандони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар вилояти Суғд маълумот гирифтанд. масалан аз раиси ҷамоат бо ҳар баҳона дар ду марҳила 8000 сомонӣ ба даст меорад. ҷабрдидаҳои дигар бошанд яке 200 сомонӣ ва сеюми 1000 сомонӣ ҷайби ӯро пур карданд. ҳаракатҳои мардумфиребона тавассути суҳбати телефонӣ сурат гирифта баъди ба мувофиқа расидан Нуруддинов ба ҳайси шогирд ва иҷрокунандаи супориши роҳбар ба назди ҷабрдидаҳо омада маблағи маслиҳатшударо ба даст меорад. ҳолон ки шахси сеюм вуҷуд надошт ва нафари дар телефон суҳбат карда низ худи ӯ мебошад. дар асоси далелҳои зимни тафтиши пешакӣ ошкор гардида суд Анвархоҷа Нуруддиновро дар содир намудани ҷинояти қаллобӣ гунаҳгор донист. суд ҳукм кард Нуруддинов Анвархоҷа Ҳайдарович бо моддаи 247 қисми 2 бандҳои авве кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шавад. ба Нуруддинов мувофиқи моддаи 247 қисми 2 бандҳои авве кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷазои маҳрум сохтан азодӣ ба муҳлати 3 сол бо адо кардани ҷазо дар калони ислоҳӣ дорои низоми умумӣ бидуни маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан бо фаъолияти муайян таъйин карда шавад. ҷиҳати манфии ҳаракатҳои ҷиноятии судшаванда дар он аст ки чунин амалҳои мардумфиребона ба номи мақомотҳои давлатӣ иснод меорад. бо манзури ин гузориш аз шаҳрвандон хоҳиш ва талаб карда мешавад ки ҳуқуқу манфиатҳои худро бо роҳи қонунӣ ҳифз намуда ҳангоми зарурат ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва судӣ муроҷиат намоянд то ин ки ба доми фиреби ҳар гуна шахсони тасодуфӣ нафтанд. дар ин бахши барнома оиди рух додани садамаҳои роҳу нақлиётӣ маълумот хоҳем дод. дар натиҷаи садамае ки дар маҳаллаи бофандаи шаҳри Хуҷанд ба вуқӯъ пайваст 2 нафар ва садамае дар шоҳрои Душанбеи Хуҷанд Чаноқ ҳудуди ноҳияи Шаҳристон рух дода низ ҳаёти 2 нафарро ба мамот табдил дод. бозрасии давлатии автомобилӣ риоя накардани талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ, аниқтараш суръатафзоӣ аз ҷониби ронандагонро омили рух додани ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ мегӯяд. бозрасии давлатии автомобилӣ сабаби садамаҳоро ба дағалтарин қоида вайронкунӣ, суръатафзоӣ ва таъмин кардан натавонистани чораҳои бехатарӣ аз ҷониби ронандагон рабт медиҳад. санаи 3 июн тахминан соати 4:30 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra Ҷалолов Ҷурабой Ҷумабоевич соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи шаҳраки Сирдарёи шаҳри Гулистон ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди маҳаллаи бофандаи шаҳри Хуҷанд аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муайян кардашуда бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста ба мотороллери сечарха таҳти идораи ронанда маъруф Хоҷа Усмонови 26 сола истиқоматкунандаи ҷамоати унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи мотороллер ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад ва 2 нафар мусофирони ҳамин нақлиёт занони 37 ва 33 сола бо ҷароҳатҳои барои ҳаёту саломатӣ хавфнок ба беморхона дастрас карда шуданд ки баъди як рӯзи ҳодиса яке аз онҳо низ ба ҳалокат расид.
санаи 5 июл тахминан соати 23:50 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи БМВ Усмонов Муминҷон Маҳкамҷоновичи 29 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Хуҷанд Ғафуров ҳудуди ҷамоати деҳоти Ёваи ҳамин ноҳия бо сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт аз меъёри муайян кардашуда бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста мувозинати идоракуниро гум карда сараввал ба воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенси дар канори роҳ истода бархӯрда баъдан ҳаракаташро идома дода бо ҳамин тартиб боз ба ду сабукрави дигар тамғаҳои Мерседес Бенс ва Матизи дар канори роҳ беҳаракат истода бархӯрда осеби техникӣ расонидааст. дар натиҷаи ин садамаи доманадор ки сабукрави БМВ-ро ба оҳанпора табдил дод, ронандаи қоидаи ситез бо ду мусофираш ҷавонони 29 сола ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта ба беморхона бистарӣ гардиданд. ё худ санаи 11 июл тахминан соати 13:30 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Honda Serve Далер Исмоилови 32 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Варзоб ҳангоми ҳаракат дар километри 172 шоҳрои Душанбе Хуҷанд Чаноқ ҳудуди деҳаи Фирдавсии ноҳияи Шаҳристон аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракати воситаи нақлиёт бехатарии ҳаракатро таъмин карда натавониста ба канори рости роҳ баромада 3 нафар пиёдагард Ғолиб Хоҷаматов ва Ғолиб Юлдошев истиқоматкунандагони ноҳияи Спитамен, Ҷумаев Раҳим Латифович сокини ноҳияи Айнӣ ки дар канори рости роҳ ба ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенси ба ҷаррӣ сарозершуда барои баровардан кӯмак мекарданд пахш намудааст. дар натиҷа ду пиёдагард Ғолиб Хоҷаматови 36 сола ва Раҳим Ҷумаеви 55 сола ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта ҳангоми дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат расиданд. пиёдагарди сеюм низ ҷароҳат бардошта ба беморхона интиқол дода шудааст. қайд кардан зарур аст ки чунин ронандагон агар талаботи қоидаи ҳаракат дар роҳро сарфи назар наменамуданд, чандин нафар аз маргу ҷароҳатёбӣ эмин мемонд. дар бахши навбатӣ барнома акси нафароне ҷой дода шудааст ки бо сабабҳои номаълум бедарак шуданд ва мақомоти милитсия онҳоро ҷустуҷӯ дорад. шаҳрванд Сафоев Маҳмуҷон Муҳаммадович соли таваллудаш 1972 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров санаи 23 апрели соли равон аз хонаи истиқоматиаш ба самти номаълум рафта бедарак шудааст. агар оидин бедарак шуда маълумот дошта бошед, метавонед ба телефони боварии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд 62222 занг занед ё ба мақомоти милитсияи маҳалли истиқомат муроҷиат намоед. инҷо расидем ба интиҳои барнома. ҳарчи гуфтему нишон додем ҳама ба хотири пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шумо тамошобини арҷманд аст. агар дар талаби зиндагии хубед ба қонуншиканӣ роҳ надиҳед, зеро каҷрафторӣ ба касе хушрӯзӣ ва обрӯ наовардааст ва нахоҳад овард. то дидори навбатӣ, хайр.